лаҳзае ки офтоб тулӯ намуда ба ҳар як кошона нур мепошад. лаҳзае ки ҳама сари як дастурхон ҷамъ меоянд. лаҳзае ки ҳама ашхосон барои ба як рӯзи нав расидан шукр мегӯянд. лаҳзае ки барои тасмим гирифтан, орзу кардан ва амал кардан барои расидан ба қуллаи комгорӣ басо хуб аст. лаҳзае ки моро бо шумо мепайвандад ва ин ҳама самимиятҳо албатта дар субҳгоҳон мушоҳида карда мешавад. бинандаи азиз, бозам имрӯз бо шумо ҳастем дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. бошад ки ин субҳ бозам бароятон тамоми хушиҳои зиндагиро пай дар пай биёрад. Нӯши ту ширу шакар. Парчамат болои сар бод. Ла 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 ла. Боғи бахтат пурсамар бод. Нанги ту моро сипар бод. Нӯши ту ширу шакар бод. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мулки шодӣ, мулки эҳсон, мулки неком, мулки покон. Тоҷикистон, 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 мулки зархези ниёгон, модари ҷон, беҳтар аз ҷон. Тоҷикистон, Тоҷикистон. Шодӣ, мулки эҳсон, мулки неком, мулки покон. Тоҷикистон, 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 мулки зархези ниёгон, модари ҷон, беҳтар аз ҷон. Тоҷикистон, Тоҷикистон. нӯшидани қаҳва дар субҳгоҳон метавонад дар давоми рӯз ба тан нерӯву тавону бахшад. агар қаҳва бо ягон навъи кулчақанд бошад, пас тамоман чизи дигар. кадбониҳои азиз, шуморо мунтазир намекунем ва албатта ин лаҳза бахши субҳонаро пахш менамоем. марҳамат.
субҳатон бахайр бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. Дар идомаи барномаи Сафои саҳар мо тасмим гирифтем то ба шумо тарзи омодасозии чунии шириниро нишон диҳем. барои омодасозӣ ба мо 120 грамм равғани маска, каме шакар, 1 қошуқ намак, 1 қошуқ ванилин, 1 то тухм, каме маводи ковокунанда ва орд лозим аст. равғани маскаро гирифта бо истифодаи миксер электрикӣ онро лат мезанем. баъдан дарунаш каме шакар, 1 қошуқ намак, 1 қошуқ ванилинро андохта боз ҳам лат мезанем. тухмро рӯяш илова карда ордро бо маводи ковокунанда омехта месозем. маҳсулотҳоро якҷо карда онҳоро ба шакли хамир медарорем. даруни селофани қаннодӣ қолабро гузошта хамирро дарунаш ҷой медиҳем. акнун бо чунин тарз онҳоро рӯи табақи тафтон ба шакл дарорӣ карда рӯи шириниҳо мурабборо мерезем. бинандагони азиз, моро мебояд то шириниҳоро дар ҳарорати 200 дараҷа даруни тафтон пазем. шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда чунин як субҳонаро баҳри оилаи хеш омода созед. омезишу интихоби рангҳо, истифодаи тахайюли бою рангин ва ба воқеоти хурдтарин назар андохтан хоси рассомон аст. онҳо қодиранд то бо мӯи қаламе мӯъҷизоте тасвир намуда моро дар ҳайрат гузоранд. бинандаи азиз, агар дӯстдори рангу мӯи қалам, хулас дӯстдори дунёи рассомӣ ҳастед, пас ин лаҳза саҳифаи навбатиро пайгирӣ намоед.
дар идомаи барномаи Сафои саҳар бахши ҳикояи рӯз аз манзуратон бинандагони азиз. Ҳикояро ки баратон ҳоло нақл мекунем аз китоби хушаҳо аз гӯшаҳост. Мегӯянд ҷавоне буд ки дар роҳ истода буд ва ба он пирамард нигоҳ карду бо масхара бо лабханд ба ӯ гуфт: эй пирамард, ин чеҳраи ғамгин ва ин мӯи сари сафеду ин асоро бо чанд харидӣ? аз он сабаб ки пирамард бисёр ҳам оқил буду доно назди ҷавон омаду дар рӯ барои ӯ истода гуфт: эй ҷавон, хуб гӯш кун. агар ки рабъи оламиён баъри ту умри кофӣ диҳад то ин ки ба умри ман бирасӣ, ҳадди ақал ҳамон таҷрибаҳоеро ки дар рӯзгор кардам бинӣ, худ ройгон ба даст меоварӣ. ҷавон бо тааҷҷуб ба ӯ нигоҳ кард. пирамард бошад дубора лабханд заду он асоеро ки бар даст дошт бар дасти ӯ дод. ҷавон бошад аз ӯ пурсид: эй пирамарди солхӯрда, магар ман ин асоро чӣ корам меояд? пирамард баҳри ӯ гуфт: ин асоро ба даст бигир ва ҳамеша дар ёд дошта бош, то ин ки ҳар замон ин асоро дидӣ ба ёди ҳамон солҳоеро ки ба дами пирӣ мерасӣ ба ёд дошта бошӣ, ҳамон ранҷуриҳо, ҳамон рӯзҳои хушу хубе ки дар ин дами кӯҳансолӣ ба ту меоянд дарёбӣ. бинандагони азиз, ин буд ҳикояи пир ва ҷавон ки баратон нақл кардем. умедвор ҳастем аз ин ҳикояи имрӯза каме ҳам бошад баҳраманд гаштаед. хуб бинандагони азиз, бори дигар субҳатон бахайр. ҳар як инсон хислатҳои аҷибро дар худ доро мебошад. яке аз хислатҳои одамон ин кунҷкобӣ мебошад. инсонҳои кунҷкоб пайваста мехоҳанд донанду шунаванд ва ба ин васила маълумотҳои хешро зиёд бикунанд. бинандаи азиз, агар мехоҳед дар худ ҳисси кунҷкобиро зиёд намоед, пас саҳифаи навбатии барномаро ки далелҳои ҷолиб ном дорад манзуратон мегардонем. марҳамат, тамошо мекунем. субҳ бахайр дӯстон. имрӯз барои шумо ҷолибтарин далелҳоеро таҳия кардем ки шуморо ба ҳайрат хоҳанд овард. оё медонед, рӯбоҳ вобаста ба фасли сол ранги пашми худро иваз карда метавонад? оё медонед, фил дар як рӯз тақрибан 200-220 литр об менӯшад? духтурон бар он ақидаанд ки бӯй кашидани себи сабз барои кам кардани вазни зиёдатӣ воситаи хубе ба ҳисоб меравад. оё медонед, панда дар як рӯз тақрибан 40 килограмм бамбукро истеъмол мекунад? дар зери об баъзе харчангҳои хурди баҳрӣ мавҷуданд ки дар торикии тамом дида метавонанд. оё медонед, аз даст додани вазни зиёдатӣ тарзи фаъолияти майнаи сари инсонро иваз мекунад? оё медонед, аз ҳаҷ зиёд хоидани сақич ба гирифтани вазни зиёдатӣ оварда мерасонад? бинандагони азиз, инҳо буданд якчанд далелҳои аҷибе ки тӯли ин лаҳзаҳо пешниҳоди шумо намудем. бахшҳои дигари барномаи мо идома доранд. бо мо буданро фаромӯш насозед. рустаниҳо дар шароити гуногуни табиӣ парвариш меёбанд ва рустанипарварӣ аз ҳар як инсон нозукиро талаб мекунад. барои мисол ҳастанд рустаниҳое ки ба об талаботи бештар доранд, вале ҳастанд рустаниҳое ки ҳангоми ба онҳо оби зиёд додан онҳо пажмурда мешаванд. бинандаи азиз, саҳифаи навбатии барнома парвариши рустаниҳо ном дорад. марҳамат, онро якҷоя тамошо мекунем.
صبحتان بخیر بینندگان گرامی. در بخش نوبتی به شما یک چند معلومات جالب درباره حیوان کلانجوسه و بدهیبت خرس معلومات خواهیم داد. خرس‌ها خیلی کلانجوسه می باشند. سری کلان، فوکی دراز و اینچنین پنجه قوی دارند و با کف پای راه می گردند. در جمهوری‌های سابق اتحادیه شوروی 3 نمود این عائله خرس سفید، خرس مالا و خرس سیاه یا اینکه هیمالایی زندگی می‌کند. خرس 30-40 سال عمر می‌بیند. عادتاً خرس‌ها زمستان به خواب زمستانه می‌روند. ماده خرس ماه دکبر یا ینور از 1 تا 3 بچه نابینا می‌زاید که بعد 3 روز بینا و سرحرکت می‌شوند. خرس‌ها رستنی‌ها، میوه‌ها، مورچه و تخم آنها اینچنین عسل زنبور وحشی، گنبسک‌ها، نرم بدنها، پرنده و خوینده های گوناگون را استعمال می کنند. خرس سفید در اقیانوس یخبسته شمالی در روی پیریخ‌ها زندگی می کند. وزنش تا 1 تن می رسد. وی بیشتر مرغ، تولین و گربه های بحری را شکار می کند. خرس مالا در امریکای شمالی بسیارتر به نظر می رسد. وزنش 800 کیلوگرم می باشد. خیلی درنده بدهیبت به حساب رفته به حیوانهای کلانی سومدار حمله کرده آنها را می خورد. خرس سفید در جنگل‌های روسیه و آسیا بسیارتر به نظر می رسد. اینچنین در تاجیکستان ما هم دیده می شود. وزنش 400 کیلوگرم می باشد. خوراکش عسل، مورچه، میوه یا سبزیجات به حساب می رود. در سالهای اخیر خرس مالا در طبیعت ما خیلی کم شده است. بنابراین وی به کتاب سرخ جمهوری تاجیکستان داخل گردیده است. شکار وی در تمام حدود جمهوری قطعاً منع کرده شده است. این بود یک چند معلومات جالب درباره حیوان کلانجوسه و بدهیبت خرس. بخش‌های دیگری برنامه صفای سحر ادامه دارند. ما را همراه باشید. باری دیگر صبحتان بخیر. عین زمان فصل فراوانی تابستان است و شما می توانید از تمام میوه و سبزیجات ها دسترسی داشته باشید و فصل تیر ماه و تابستان ایام ذخیره نمایی برای فصل زمستان است. بیننده عزیز، اگر می خواهید از تمام نعمت ها در فصل زمستان به طور فراوانی استفاده نماید، پس شما را می باید که در این 2 فصل، یعنی در فصل های تابستان و تیر ماه ذخیره نماید. بیننده عزیز، صفحه نوبتی برنامه پیگیری باشید. سلام بینندگان عزیز، در این بخش به شما طرز آماده نمودن 2 نوع مربای سیبی را نشان خواهیم داد. با دقت بودن را فراموش نسازید. برای آماده نمودن این نوع مربا با ما 3 کیلوگرم سیب،
ва 1 килограмм шакар лозим меояд. Сараввал корамонро бо себ шурӯъ мекунем. Себҳоро бо ин тарз реза намуда қисматҳои нолозимро мегирем. Дар як зарфи калон ним стакан об илова мекунем. Дар навбати дуюм себҳоро ба шакли хурд-хурд реза мекунем ва дар ҳар як қабат ба миқдори лозим шакар илова мекунем ва ин амалро то ба итмом расидани себҳо идома медиҳем. акнун зарфро дар рӯи оташ бо ҳарорати паст мегузорем. баъд аз чанд муддати шакар аз худ об ҳосил мекунад. акнун шӯълаи оташро баланд мекунем ва мегузорем то 5 дақиқа омода гардад. зарфи шишагӣ ва сарпӯшро безарар мегардонем. баъдан мурабборо дар зарфҳои шишагин гирифта сарпӯшро маҳкам мекунем ва ба ин шакл зарфҳоро мегузорем. ана бубинед кадбонувони азиз чӣ гуна мураббои болаззат омода гашт. акнун мегузарем ба омода намудани мураббои навбатӣ. барои омода намудани ин гуна мураббо ба мо лозим меояд 2 килограмм себ ва 1 килограмм шакар. себҳоро ба 4 қисм ҷудо мекунем. қисмҳои нолозимро гирифта себҳоро дар зарф илова мекунем. аз 1 килограмм шакар 4 қошуқ гирифта баъдан шакарро ба зарфи себ илова мекунем. баъди сипарӣ гаштани вақти муқарраршуда ба 2 қошуқ шакар 20 грамм хокаи себи илова мекунем. чуноне ки пай бурда истодаед кадбонуҳои азиз, шакари мо хуб ҳал шуд. акнун маҳлули омода намудаамонро илова карда 1 қошуқча хокаи лимӯ меандозем. баъдан дар рӯи оташ бо ҳарорати на он қадар баланд мегузорем. акнун ба мураббо ванилин илова намуда то омода гаштанаш 3 дақиқа рӯи ҳарорати паст мегузорем. ана бубинед мураббои мо низ омода гашт. акнун онро дар зарфи шишагини безарар гардонидашуда гирифта сарпӯшро маҳкам мекунем. шумо низ метавонед барои наздикон ва пайвандонатон чунин навъи мурабборо омода намоед. бинандагони азиз, хаста набошед. барои он нафароне ки айни замон бо мо пайвастанд ва тариқи телевизионҳои худ моро тамошо доранд, хотиррасон мекунем ки ин барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст ки аз телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед. хаста набошед. ин лаҳза барои таби шуморо болида сохтан саҳнаи ҳаҷвиеро пешниҳод менамоед. таби хуше дошта бошед. بچه از خانه پیشت کردن. از کدام خانه؟ از کدام خانه میشود؟ از خانه خودتون پیشت کردن. و برای چی خیل میگوید بابا؟ برای اون کی در خانه نه و در قد کوچه درس تیار کرده استوده ای بچه. نه بابا، این خرک سرنوک است.
بابا این خرک سهرنوکی بزرر است شله خیریتی خیر کنیگوی سهرین خرک در چیست؟ بابا هر چی که خوی همه میشود مثلا اگر من سخیش خواهم در روی خرک در حال سخیش پیدا میشه خیلی باور نمیکنم او برای چی باور نمیکند بابا او من 100 برو سنجیدگی کنی یک بار دیگر اثبات کن حاضر در حقیقت پیدا شده او من گفتم که بابا باور نکرده تازان فیرما در حقیقت فیرما ساقیش گوش کن تو این خرکه چه خیل پیدا کردی؟ تصادفاً بابا تصادفاً ای قصه دور و دراز بهترش گوید که در دلتون چی آرزو داره از همین خرک نخسته آرزویتون جامعه عمل میپوشن آرزوهایی که در دلم دارم یک تاش میخواهم که جوان شوم جوان؟ نه بچه این بچه هم نه من بچه شوم و انا باید به خانه روم کمپیر مرا دیده دیگر مرا نمیشناسم بابا جان این کی بعد من ویا گرفتم میارم نزدی تو ویا هم جادو میکنیم ویا مایده اکک میشن انا وقتی که مایده اکک شد هر دوی هم باغچه میریم فهمیدم بابا جان فهمیدم درست اکک شنیدو چشمانتون رو پوشید مایلش انا بعد با خودم میروم کمپیر منم میبینن نمیشنوزم ببین این مایداگی خسلو یکا کیست من از اینجا من سوالا کاکار خاموش نه تو چشمانتون رو پوشید این خرگم میزنه ده بچه در درون علفو چه میکوبی؟ ای امرجان نپرسنه یک موی سفید من دکه کجا به درون علفو افتاد 6 ساعت باز میکوبم هیچ نکی بیابم ای وایه нақши муайяне пайдо намудани технологияҳои навин дар ҳаёти мо инсонҳо олимонро водор сохт ки онҳо барои мо ихтирооту навгониҳои нав ба навро пешниҳод созанд. барои мисол дастгоҳҳои наворбардорӣ ва компютерҳо барои танзими барномаҳо барои мо имкон медиҳад ки барномаҳои гуногунро сабт намуда тариқи танзим ҷобаҷогузорӣ намуда барои шумо пешниҳод намоем. бинандаи азиз, аз гуфтаҳои воло бармеояд ки айни замон мову шуморо дар пеш бахши технологияи навин интизор аст. марҳамат, тамошо мекунем.
ин афгониеро ки айни ҳол дида истодаед ба назари аввал ҷумаки оддии об менамояд, аммо он дар худ як қатор навгонӣ ва бартариятҳоро дору мебошад. Топ Бревер чунин номгузорӣ шудааст ҷумаки ғайриоддӣ ва баробари ихтирооташ хотири дӯстдорони қаҳваро шод гардонидааст. чӣ тавре ки мебинед, навгони ҳаҷман хурд мебошад ва қисмати поёнии он дар зери ҷойвони ошхона ба таври ноаён ҷой дода шудааст. навгониро метавон бо барномаи махсус ба телефонатон фаъол намоеду дар вақти дилхоҳ қаҳваро ба таъби дил дастрас намоед. бояд гуфт ки тавассути барнома шумо имкон доред ки миқдори қаҳва, шакар, ҳарорати об, шир ва дигар маҳлулҳоро муайян намоед. ҷумак низ дарҳол ба шумо қаҳваи фармудаатонро омода менамояд. дар баробари қаҳва инчунин шумо метавонед аз рӯи хоҳиш нӯшокии газнок бо ҳарорати гуногун, шоколади гарм ва оби ҷӯшомадаро дастрас намоед. навгониро метавон дар ҷойҳои фурӯши қаннодӣ, корхонаву ширкатҳо, инчунин қаҳвахонаҳо насб намуд. дар фасли сардии ҳаво дар мактабҳо низ истифодааш аз манфиат холӣ нест. ҳангоми кор кардан ва сарфа намудани меҳнати ақлонӣ барои ба сомон расонидани кори босифату қонеъкунанда ҳуҷҷат, коғазу қалам, инчунин гадҷетҳои зиёду лозима ба кор бурда мешаванд. хоҳ нохоҳ ин ҳама ашёҳои номбаршуда то анҷомёбии кор тартиби муайянро ба худ намегиранд. бубинед, рӯи мизи корӣ парешон аст. барои бартараф кардани чунин ҳолат ва кор кардан дар ҷои тозаву тамиз гардида, навгониеро баҳратон нишон медиҳем. Клик-леп чунин номгузорӣ шудааст навгонӣ. чӣ тавре ки дида истодаед, навгонӣ шакли ғайриоддӣ дорад. сохташ низ аз дигар ҷевонакҳову рафҳо фарқкунанда аст. бо насб намудани тахтаи махсус дар девори бароятон мусоид, шумо метавонед ҳама гуна ашёҳоро ба тартиб дароред. чун навгонӣ аз қисмҳову зарфҳои хурду миёна иборат аст ва бояд гуфт ки ҳар кадоми он барои гузоштани ашёи муайян нигаронида шудааст. шумо метавонед дар баробари коғазу қалам, ҳуҷҷат ва дигар ашёҳо хулас истифода бурдан дар дафтари корӣ ва ё утоқи дарсайёркунии фарзандон, инчунин навгониро дар ошхона низ истифода бубаред. чӣ тавре ки мебинед, метавон дар ана ҳамин гуна тӯбакҳо гул шинондаву онро ба девор насб намоед. шаклан истифодаи ин усул хонаатонро зебо мегардонаду ашёҳои зиёд бошад ба тартиби муайян медароянд. ба ҷуз тахтаи махсус, инчунин қисматҳояш метавонанд дар дилхоҳ ашё ва ё девораи аз металл сохташуда насб гарданд. мебел барои ошхона аз ҷониби ихтироъкорони чинӣ бо номи Коомо сохта ва пешниҳод карда шудааст, ки касро дар ҳайрат мегузорад. ҳар нафаре ки онро мебинад, ба ихтироъкоронаш бо доштани чунин идея ва қувваи зеҳнӣ аҳсану офарин мехонад. бубинед, ҳар як ҷузъиёти дар ошхона буда на камтар аз 2 ва ё 3 функсияро иҷро мекунад. ин боис мегардад, ки дар баробари доштани ашёву ҷиҳозҳои зиёд, онро дар масофа ва ҷои на он қадар калон ғунҷонед. ҳатто мизу курсиҳо низ ба таври ноаён ғунҷонида шудааст ва дар вақтҳои зарурӣ аз он метавон бе мушкилӣ ба таври васеъ истифода намуд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба пешниҳоди дигари ҳамин ихтироъкорон. онҳо ба ҷои девор ва дарҳои байниҳуҷравӣ ҷевонҳоро насб намудаанд, ки ҳар кадом ба таври хос ва бе мушкилӣ кушода ва пӯшида мегардад. ҷевонеро ки мебинед, метавонад дар баробари нигоҳ доштани ҳар гуна либосу лавозимоти шумо, инчунин бароятон рахти хобро муҳайё созад. ногуфта намонад, он тавре сохта шудааст, ки ҳангоми шаклан тағйир доданаш ба ашёҳои дар ҷевон буда ва тартибашон осебе намерасад. суҳбатҳои самимӣ, тавсияҳои гуногун ва суҳбати каме ҳам бошад тӯлонӣ моро бозам овард ба фарҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳар. бозам дар ин фарҷоми барнома бароятон рӯзгори хубу осуда,
саломатӣ ва комгориро орзумандем. Бигзор дар ҳаётатон ҳар сония рӯйдодҳои хубу навине пайдо бигарданд. Бо умеди истиқболи ғуруби офтоб ва пешвози хуршеди оламуро то субҳи дигар хайр.